Кош дилзандаме шудаме Абдулазиз бели боснаме монде ту имрӯз кош одами соз мешудам барои ту либос медехтам аммо бе хонаю дармондам бе мошинаи дилзанда мондам када шудам аз ҳама қарздор дилам пур аз ғаму интизор бе либос мондам лекин дил дорам ҳанӯз умед дар роҳи худ дорам саёҳат мегӯяд биямаш мегузарад марди танхоам ҳозир механдад як даст мондаму бекор намондам дар сахти ғаммоли худро ёфтам бе либос мондам эй достони ман намона намурд вет чармони ман ҳаёт сахт аст дилро нашикан роҳи худро ёб қадам монда рав хам меравад рӯз меояд дили одам боз механдад Абдулазизин қиссаи мост дарди дилу ҳамдаи зиндагӣ аст Абдулазизин қиссаи мост дарди дилу ҳамдаи зиндагӣ аст